салом арз мекунем ба шумо бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони варзиш. ташкили бозиҳои шавқовар аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ идома дорад. ин навбат мо ҳайати эҷодӣ тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи Матинро бо варзишгарони хурдсол аз ин макони зебо манзуратон намоем. ёдовар мешавем ки барномаи Матин бо дастгирии раёсати кори боҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. маслиҳат медиҳем моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеш шуморо бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барномаи Матин шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии таҳти рақами 1 Муҳиддин Исмоилов. муҳиддин исмоилов машқро аз гӯштини тарзи озод оғоз кардааст. варзиш ва тарбияи ҷисмониро дӯст дошта, доимо ба оботоб додани бадан машғул аст. аз машқу тамринҳояш 6 сол сипарӣ гашт. вай 12 медал дорад, аз ҷумла дар 2 сабқа дастболо шудааст. номбурда дар мусобиқаи ноҳияи Данғара зинаи дуюмро гирифт. ӯ ба дигар навъҳои варзиш, моҳорибаҳои омехта ҳам диққати махсус медиҳад. иштирокчии таҳти шумораи 2 Салмон Маҳмадов. салмон маҳмадов дар риштаи гӯштини тарзи озод тамрин мегирад. аз фаъолияти варзишгариаш 3 сол сипарӣ гашт. нозикиҳои гӯштинро аз устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Қамариддин Ҷалилов омӯхт. вай дар бисёр мусобиқаҳо қуввасанҷӣ кардааст. аз ҷумла дар 8 мусобиқа аз ҳама пештар шаҳди пирӯзиро чашид. инчунин дар сабқати кушоди ноҳияи 8 ҷойи якумро ишғол намуд. дар мусобиқаи ноҳияи Данғара ба гирифтани мақоми аввал даст ёфт. орзу дорад то дар оянда мураббӣ шавад. иштирокчии таҳти рақами 3 Оятулло Наимов. оятулло наимов дар намуди гӯштини тарзи озод машқ мекунад. муддати 1 моҳ аст ки қоидаи гӯштинро аз мураббии ҷавон Қамариддин Ҷалилов меомӯзад. мақсад дорад ки нахустин мусобиқаро бо касб кардани зинаи якум хотима бахшад. номбурда ба футбол низ таваҷҷӯҳ дорад. ба дастаи Ювентуси Италия мухлисӣ мекунад. аз фанҳои мактабӣ бештар ба математика диққати махсус медиҳад. иштирокчии таҳти рақами 4 Абубакр Ҷалилов. абубакр ҷалилов машқро аз гӯштини тарзи озод оғоз кардааст. тӯли 11 моҳ аст ки нозикиҳои гӯштинро меомӯзад. вай дар 3 мусобиқа иштирок карда 3 маротиба ба 3 гунаи беҳтаринҳо шомил шудааст. ба футбол низ таваҷҷӯҳ дошта мухлиси дастаи Барселонаи Испания мебошад. аз фанҳои мактабӣ бештар омӯзиши математикаро меписандад. иштирокчии таҳти шумораи 5 Усмон Маҳмадов. усмон маҳмадов дар риштаи гӯштини тарзи озод тамрин мегирад. аз фаъолияти варзишгариаш 3 сол сипарӣ гашт. нозикиҳои гӯштинро аз устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Қамариддин Ҷалилов омӯхт. вай дар 20 мусобиқаҳои мухталиф қуввасанҷӣ кардааст. аз ҷумла дар 13 мусобиқа аз ҳама пештар шаҳди пирӯзиро чашид. инчунин дар сабқати кушоди ноҳияи Варзоб ҷойи якумро ишғол намуд. дар мусобиқаи шаҳри Норак ба гирифтани мақоми дуюм даст ёфт. орзу дорад то дар оянда устоди варзиш шавад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Юсуф Бобоҷонов. юсуф бобоҷонов дар нави гӯштини тарзи озод машқ мекунад. нозикиҳои гӯштинро аз устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Қамариддин Ҷалилов омӯхт. мавсул дар 5 соли машқварзиаш тавониста то дар 11 мусобиқа қувва озмоӣ кунад. номурда дар мусобиқаи аввал мақоми якумро ишғол намуд. дар сабқати минбаъда ҷойи сеюмро касб кард. дар мусобиқаҳои минбаъда бошад натиҷаи қаблиро такрор намуд. орзу дорад то дар бозиҳои тобистонаи олимпӣ байни наврасон ширкат варзад. дӯстони азиз, инак мегузорем ба муаррифии ҳайати ҳакамон.
устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ қамариддин ҷалилов. устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон саяли холов. номзад ба устоди варзиш бахтиёр сафоев. дӯстони азиз, барои гарм сохтани бадан шарти аввали барномаи матинро аз давидан шурӯъ мекунем ки масофа 50 метрро ташкил медиҳад. барои иҷрои ин шарт муҳиддин исмоиловро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бо шаки довар муҳиддин исмоилов шарти аввали барномаи матинро шурӯъ намуд. акнун мебинем ки масофаро дар муддати чанд сония тай мекунад. муҳиддин исмоилов масофаи 50 метрро дар муддати 770 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Салмон Маҳмадов. инак Салмон Маҳмадов ба шарти барнома пардохт. акнун Салмонро зарур аст ки боз ҳам суръати худро дучанд намояд, то ин ки бо суръати баланд масофаро тай намояд. Салмон Маҳмадов масофаро дар муддати 756 сония тай намуд. навбати Оятулло Наимов фаро расид. инак дӯстони азиз, иштирокчии таҳти шумораи 3 омодагӣ мебинанд ва сипас бо ишораи довар шартро шурӯъ мекунад. инак мебинем ки Оятулло масофаи 50 метрро дар муддати чанд сония тай мекунад. суръати ӯ чандон баланд аст. Оятулло Наимов масофаи 50 метрро дар муддати 849 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Абубакр Ҷалилов. инак Ҷалилов омодагӣ мебинад. мо мебинем ки иштирокчии навбатии барнома масофаи 50 метрро дар муддати чанд сония тай мекунад. мо мебинем ки бо суръати баланд масофаро тай карда истодааст. аҳсан мегӯем ба Абубакр Ҷалилов. Абубакр Ҷалилов тавонист ки масофаи 50 метрро дар муддати 718 сония тай намояд. навбати Усмон Маҳмадов фаро расид. дӯстони азиз, иштирокчи таҳти рақами 5 аст. масофаи 50 метрро тай карда истодааст. аҳсан мегӯем, суръати ин варзишгарам баландтар буд. иҷрои шарти Усмон Маҳмадов 791 сонияро ташкил дод. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Юсуф Бобоҷонов. дӯстони азиз, иштирокчии ниҳоии барнома аст. Юсуф Бобоҷонов яке аз иштирокчиёне ки назар ба рақибони худ ҷисман хурдтар аст ва ба ин хурдсолии худ нигоҳ накарда боз рақобати худро нишон дода истодааст. Юсуф Бобоҷонов масофаи 50 метрро дар муддати 83 сония тай намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Абубакр Ҷалилов дастболо гардид. дар шарти аввал Абубакр Ҷалилов натиҷаи хубтар нишон доду соҳиби 10 хол шуд. Салмон Маҳмадов бо 9 имтиёз мақоми дуюмро аз они худ кард. Муҳиддин Исмоилов бо 8 хол ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. дӯстони азиз, расидем ба шарти дуюми барнома. шарти навбатӣ гузаштани монеаҳо мебошад. барои иҷрои ин шарт муҳиддин Исмоиловро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бо ишораи довар муҳиддин Исмоилов ба шарти дуюми барнома пардохт. хуб мебинем ки аз монеаҳо хело хуб гузар карда истодааст. яке аз монеаҳои мушкилгузар ки занҷирпеч аст. албатта гузаштан аз ин каме хавфнок аст. бояд ҳар як варзишгар дар ҳолати гузаштан эҳтиёткорона аз ин монеаҳо гузарад ва мебинем ки муҳиддин Исмоилов ба хубӣ ин монеаҳоро пушти сар намуд. аҳсан. муҳиддин Исмоилов шартро дар муддати 21.72 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Салмон Маҳмадов. инак дӯстони азиз, иштирокчии таҳти шумораи 2 омодагӣ мебинад ва бо ишораи довар шартро идома медиҳад. Салмон Маҳмадовро мебинем ки бо суръати баланд аз ин монеаҳо мегузарад. аҳсан мегӯем, бояд ҳар як варзишгар ана ҳамин тавр бо суръати баланд шартро иҷро намояд. иҷрои шарти Салмон Маҳмадов 11.48 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Оятулло Наимов. бо ишораи довар шартро шурӯъ намуд. акнун мебинем ки ин иштирокчии навбатӣ аз ин монеаҳо чӣ гуна гузар мекунад. аҳсан мегӯем,
این ورزشگر هم یکی از ورزشگران فعال است. بینید که احتیاطکارانه از این مانع‌ها گذشته ایستاده است. оятулло наимов шартро дар муддати 14:88 сония иҷро намуд. навбати абубакр ҷалилов фаро расид. дӯстони азиз, ин шарт яке аз шартҳое мебошад ки аз ҳар як варзишгар зиракию ҳушёриро талаб менамояд. ҳар як варзишгар бояд дар ҳолати иҷрои ин намуди шарт ва мебинем қариб буд ки аз монеаҳо меафтед ва мувозинати худро хуб нигоҳ дошт. боз меафтад абубакр ҷалилов. ӯро зарур аст ки бояд эҳтиёткорона аз ин монеаҳо гузарад. иҷрои шарти абубакр ҷалилов 21:70 сонияро ташкил намуд. навбати усмон маҳмадов фаро расид. инак усмон маҳмадовро мебинем иштирокчии таҳти шумораи 5 аст. мебинем ки шартро чӣ гуна иҷро мекунад. мебинем ки ин варзишгар ҳам аз пой меафтад. дӯстони азиз, усмонро зарур аст ки бояд шитоб накунад, эҳтиёткорона аз ҳар яки ин монеаҳо гузарад. усмон маҳмадов шартро дар муддати 18:57 сония иҷро намуд. навбати юсуф бобоҷонов фаро расид. инак юсуф бобоҷоновро мебинем ки хело хуб гузашта истодааст. хело хуб ин шартро иҷро карда истодааст. юсуф ҳам меафтад. дӯстони азиз, бештари ин варзишгарон дар ин шарт бениҳоят шитоб мекунанд. хуб мебинем ки албатта аз ин монеаҳои занҷирпеш ба ҳар як варзишгар мушкил аст гузаштан. иҷрои шарти юсуф бобоҷонов 16:88 сонияро ташкил намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт салмон маҳмадов ғолиб омад. дар шарти дуюм салмон маҳмадов садрнишин аст. абубакр ҷалилов ба хати дуюми ҷадвал фаромад. се иштирокчӣ усмон маҳмадов, оятулло наимов ва юсуф бобоҷонов бо имтиёзҳои якранг 14-тоӣ зинаҳои баъдиро касб карданд. муҳиддин бо 13 хол дар мақоми шашум ҷойгир аст. дӯстони азиз, расидем ба шарти сеюми барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад ки ба ҳар як варзишгар 30 сонияи вақт дода мешавад. барои иҷрои ин шарт муҳиддин исмоиловро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, шарти навбатӣ оғоз гардид. бори дигар ёдрас мешавем ки ба ҳар як варзишгар 30 сонияи вақт дода мешавад. ҳар як варзишгарро зарур аст ки бояд дар муддати 30 сония ҳарчи бештар ин намуди машқро иҷро намояд. дар ҳолате ки ҳар як варзишгар чӣ қадар зиёд ин намуди шартро иҷро намуд, албатта ба манфиати кори ӯ хоҳад шуд ва метавонад ки имтиёзи баландро соҳиб гардад. айни ҳол бошад сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. муҳиддин исмоиловро мебинем ки суръаташ на чандон баланд аст. муҳиддин исмоилов тавонист ки шартро дар муддати 30 сония 22 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди салмон маҳмадов. инак дӯстони азиз, салмон маҳмадов омодагӣ мебинад ва бо ишораи довар, бо штаки довар шартро иҷро мекунад. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи Матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ манзури шумо гардида истодаем. хуб мебинем ки айни ҳол шумораҳо ба адади 15 наздик шуда истодааст. салмон маҳмадов бошад бо як машаққатҳои зиёд ин шартро иҷро карда истодааст. фикр мекунам ки барои ӯ иҷрои ин шарт каме мушкил аст, зеро суръаташ на чандон баланд аст. иҷрои шарти салмон маҳмадов 21 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати оятулло наимов. инак бо штаки довар оятулло ба шарти барнома пардохт. албатта дар боғи парчами миллӣ тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла таҷҳизотҳои варзишӣ барои машғул шудан ба ин ё он намуди варзиш дар ин ҷо муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки ҳар як варзишгар, ҳар як алоқамандону дӯстдорони варзиш метавонанд ки дар ин макони зебо ба варзиш машғул шаванд ва дар баробари ба варзиш машғул шуда бояд ин боғро тозаю озода нигоҳ дорем. оятулло наимов тавонист ки дар муддати 30 сония амали мазкурро 22 маротиба иҷро намояд. навбати абубакр ҷалилов фаро расид.
دوستان عزیز، عین حال نتیجه ورزشگران در این شرط برابر رفته ایستاده است. نتیجه های آنها با یک شماره تنها فرقیت دارد. از میان این ورزشگران دیگر اشتراکیان باقی مانده کوشش نمایند حداقل شماره عددهای خود را از 2 یا اینکه 3 شماره زیاد نمایند. فکر میکنم که در این شرط البته امتیازی بلند رو به دست دارد، زیرا عین حال دیگر ورزشگران که شرط رو اجرا نمودند شماره اجرای شرط آنها 21 22 رو تشکیل نموده ایستاده است. ورزشگری که از 23 24 زیادتر اجرا نمود فکر میکنم که به موفقیت کارش خواهد شد. ابوبکر جلیلов توانست که در این شرط در مدت 30 ثانیه عمل مذکور را 26 مرتبه اجرا نماید. نوبت عثمان محمد فرا رسید. اینک عثمان محمد رو میبینیم دوستان عزیز. احسن میبینید که خیلی با سرعت بلند این شرط رو اجرا کرده ایستاده است. این یکی از نمودی مشق‌هایی است که بیشتر عموما موشک‌های عضوی بدن این شخص رو خیلی پرقوت می‌سازد و تأثیری مثبت می‌رساند. عثمان محمدов توانست که در مدت 30 ثانیه شرط رو 31 مرتبه اجرا نماید. توجه میکنه به مهارت یوسف باباجانов. تماشاچیان عزیز، اکنون نوبت یکی از ورزشگران خردسال برنامه امروز هم فرا رسید. میبینیم که یوسف باباجانov آیا میتواند که با انمو قوا و نیروی خویش در این شرط رقابت نماید. یوسف رو میبینیم که مشق رو با صورت بلند اجرا نکرده شده است. روز روز که باز هم صورت خویش رو بلندتر نماید، زیرا وقت سپری شده ایستاده است به هر یک شخص، یعنی 30 ثانیه وقت داده شده است. اجرای شرط یوسف باباجانov 28 مرتبه رو تشکیل نمود و همینطور در این شرط عثمان محمدov دست بالا گردید. баъди интиҳоби шарти сеюм салмон шумораи холҳояшро ба 25 адад расонид. абубакр ва усмон бо 24 холӣ зинаҳои дуюм ва сеюмро ишғол намуданд. юсуф дар ҷои чорум ва оятулло бо муҳиддин мутавонистбанд дар ҷойҳои панҷуму шашум қарор гирифтанд. دوستان عزیز، رسیدیم به شرط چهارم برنامه. شرط نوبتی یکی از مشق‌های جسمانی می باشد که به هر یک ورزشگر 30 ثانیه وقت داده می شود. بهترش توجه میکنیم به این شرط. اینک تماشاچیان عزیز، شرط نوبتی آغاز گردید. اکنون میبینیم که در مدت 30 ثانیه ورزشگران تا کدام اندازه هنر و استعداد خود را نشان میدهند. خوب میبینیم که عین حال محیدین اسماعیلov شرط این مذکور رو اجرا کرده ایستاده است. روز رو است که باز هم هرچی زودتر این نمود مشق رو اجرا نماید. شماره ها از عدد 30 گذشت. محیدین اسماعیلov مشق جسمانی رو در مدت 30 ثانیه 33 مرتبه اجرا نمود. توجه میکنه با استعداد سلمان محمدov. دوستان عزیز، این نمود مشق بیشتر موشک‌های پای رو پرقوت‌تر می‌سازد، موشک‌های میان رو هم همچنین. البته به هر یکی شما توصیه میدیم که این نمود مشق رو میتوانید که مستقلانه اجرا نمایید و فکر میکنم که برای سلامتی هر یک شخص تأثیری مثبت میرساند. سلمان محمدov توانست که در مدت 30 ثانیه مشق جسمانی رو 30 مرتبه اجرا نماید. نوبت آیت‌الله نعیمov فرا رسید. دوستان عزیز، واقعا در این مکان خوشمنظر دیار پایتخت عزیزمون مشق و تمرین نمودن
ҳамзамон истироҳат намудан аҷаб роҳатест. илова бар ин фасли зарини тирамоҳ зебогии боғро дучанд мегардонад ва дӯстони азиз, ҳар як нафар метавонад ки дар ин яъне боғи парчами миллӣ истироҳату фароғат намояд. иҷрои шарти оятулло наимов 32 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди абубакр ҷалилов. иштирокчии таҳти шумораи 4 абубакр шартро иҷро карда истодааст. сонияҳо сипарӣ шуда истоданд ва абубакр бошад кӯшиш карда истодааст ки дар ин шарт натиҷаи хубтар манзур намояд. абубакр ҷалилов тавонист ки дар муддати 30 сония машқи ҷисмониро 34 маротиба иҷро намояд. навбати усмон маҳмадов фаро расид. усмон маҳмадов дӯстони азиз дар шарти қаблии барнома натиҷаи баланд нишон дод ва 10 имтиёзро соҳиб гардид. акнун мебинем ки дар ин шарт чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунад. албатта барои ғолибияти софро ба даст овардан, натиҷаи хубтарро нишон додан аз ана ҳамун ҳунару истеъдоди худи варзишгар вобастагӣ қавӣ дорад. ҳар як варзишгар дар ҳолате ки кӯшиш намуд метавонад ба мақсади аслии хиш бирасад. иҷрои шарти усмон маҳмадов 32 маротибаро ташкил намуд. навбати юсуф бобоҷонов фаро расид. иштирокчии ниҳоии барномаро мебинем ки чӣ гуна ҳунари худро дар ин шарт нишон медиҳад. дӯстони азиз, албатта иҷрои ин намуди машқ бештар ҳамин мушакҳои пойро пурқувваттар месозад ва фикр мекунам ки албатта иҷрои ин намуди шарт аз манфиат холӣ нест ва ҳар як шахс метавонад ки ин намуди машқро мустақилона дар хона ё ки дар ин макон иҷро намояд. дӯстони азиз, юсуф бобоҷонов ба хурдсоли худ нигоҳ накарда тавонист ки амали мазкурро дар муддати 30 сония 37 маротиба иҷро намояд ва ҳамин тавр дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. дар шарти чорум абубакр ҷалилов ба садри ҷадвал баромад. юсуф ҳам дорои 33 имтиёз аст. салмон ва усмон бо 31 холӣ зинаҳои сеюм ва чорумро касб карданд. оятулло ва муҳиддин дорои 28 имтиёзиянд. дӯстони азиз, расидем ба шарти панҷуми барнома. шарти навбатӣ машқи болофишорӣ мебошад. барои иҷрои ин шарт муҳиддин исмоиловро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, муҳиддин исмоилов машқи болофишориро иҷро карда истодааст. хуб мебинем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. дӯстони азиз, албатта иштирокчиён дараҷаи суратнокии худро дар шартҳои қаблӣ дар шарти аввали барнома санҷиданд. хуб мебинем ки дар ин шарт қувваву нерӯи худро бештар месанҷанд, яъне сарф менамоянд. мебинем ки дар ин ҷо довар хатогиҳои муҳиддинро ба назар мегирад ва ишора мекунад ки қоидаи шартро дуруст иҷро намояд. дӯстони азиз, аз сабабе ки муҳиддин исмоилов ба хатогӣ роҳ дод, ҳайати ҳакамун иҷрои шарти ӯро 32 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди салмон маҳмадов. инак иштирокчии таҳти шумораи 2 салмон маҳмадов машқи болофишориро иҷро намуда истодааст. албатта дӯстони азиз, ин намуди машқ ба худ як қоидае дорад. бояд ана ҳамин
дасту пойҳои худро ҳар як варзишгар дуруст монад дар ҳолати иҷро намудани ин машқ. дар ҳолате ки каме хато дастҳои худро гузошт ё ин ки пойҳои худро, албатта иҷрои ин намуди машқ каме мушкилтар мегардад. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матинро аз муассисаи давлатӣ боғи парчами миллӣ манзури шумо гардонида истодаем. албатта дар ин макони хушманзари диёр машқу тамрин намудан, истироҳат фароғат намудан аҷаб роҳате аст ва ҳар як шахсро илҳом меояд ки дар ин муҳити зебо ба варзиш машғул шавад. дӯстони азиз, Салмон Маҳмадов ҳам ба хатогӣ роҳ дод ва ҳайати ҳакамон эҷрои шартиро 41 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Оятулло Наимов. инак бошта ки довар Оятулло ба шарти барнома пардохт. дӯстони азиз, албатта дар фасли зарини тирамо албатта ҳар як шахс метавонад ки ба ин боғи парчами миллӣ омада дар ин фасли зебои сол метавонанд ки ба ин ё он намуди варзиш машғул шаванд ва фикр мекунам дар баробари ба варзиш машғул шудан бояд ҳар як шахс боғи парчами миллиро ё ин ки хулас кадом боғе ки набошад бояд ҳар як нафар масъулияти худро бештар ҳис намояд, яъне ба тозагӣ риоя намоянд. ҳар як макони шаҳри азизамонро бояд тозаю озода нигоҳ дорем. иҷрои шарти Оятулло Наимов 30 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Абубакр Ҷалилов. мо мебинем ки Абубакр Ҷалилов машқи ҷисмониро иҷро карда истодааст. то ҳол аз ҷониби довар огаҳӣ нагирифтааст. яъне аз ин ҷо маълум мешавад аз амалҳои Абубакр ки машқи болофишориро хеле хуб иҷро намуда истодааст. аҳсан мегӯем. шумораҳо ба адади 3 расиданд. бояд ҳар як варзишгар дар иҷрои ин машқ озодона нафас бикашад ва кори худро боз ҳам осонтар намояд. мо мебинем ки дигар имкон нест барои Абубакр Ҷалилов ва дасту пояҳои ӯ ба ларзиш омаданд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки қувваву нерӯи ӯ аллакай сарф гардиданд ва ба хастагии худ нигоҳ накарда боз кӯшиш карда истодааст ки шартро идома бидиҳад. аҳсан мегӯем ба Абубакр Ҷалилов ва фикр мекунам ки дар амалҳои ӯ каму беш хатогӣ ба назар мерасад. Абубакр Ҷалилов машқи болофишориро 42 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Усмон Маҳмадов. иштирокчии таҳти шумораи 5 Усмон аст. мо мебинем ки Усмон машқи болофишориро хело дар сатҳи хуб иҷро карда истодааст. Усмон Маҳмадов ҳам дар якчанд шартҳои барнома натиҷаи хубтар нишон дод ва то як андозае тавонист ки имтиёзи баландро соҳиб гардад. мо мебинем ки аллакай Усмон Маҳмадов хаста гардидааст. албатта имконияти ӯ он қадар бештар нест барои ин шартро иҷро намудан, зеро он қувваву нерӯе ки дошт дар шартҳои қаблии барнома сарф намуд. фикр мекунам ки ин амалҳо хато ҳастанд. тамошобинони азиз, аз сабабе ки Усмон Маҳмадов ба хатогиҳои зиёд роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои шартиро 27 маротиба ҳисоб намуд. навбати Юсуф Бобоҷонов фаро расид.
юсуф бобоҷонов дар шарти қаблии барнома бо ҳунару истеъдоди худ бо натиҷаи нишондадаи худ рақибонро гузашт ва ғолиби шарти қаблии барнома гардид. оё метавонад ки дар ин шарт ҳам ин варзишгар натиҷаи қаблии хешро такрор намояд? аҳсан мегӯем ба юсуф бобоҷонов ки машқи болофишориро хело хуб иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем. бинед ки назар ба рақибони худ ин варзишгари хурдсол ҷисман хурд аст аз рақибонаш, вале бинед ки ҳунари зебои худро нишон дода истодааст. дӯстони азиз, мо пешгӯӣ кардем вале иштибоҳ накардем. бинед ки хело хуб шартро иҷро карда истодааст. аллакай рақибони худро гузашт. дӯстони азиз, юсуф бобоҷонов бо натиҷаи нишондодаи худ рақибони худро гузашт ва ғолиби шарти панҷуми барномаи матин гардид. пас аз анҷом ёфтани шарти панҷум тағйирот ба назар расид. акнун юсуф ба хатти аввали ҷадвал баромад. абубакр дар зинаи дуюм қарор гирифт. салмон бо 39 хол ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. усмон маҳмадов дар ҷои чорум, муҳиддин ва оятулло мутаносибан дар зинаҳои баъдӣ мавқеъ гирифтанд. тамошобинони азиз, расидем ба шарти ниҳоии барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад ки ба таври якҷоягӣ иҷро карда мешавад. инак дӯстони азиз, бо ишораи довар шарти ниҳоии барнома оғоз гардид. албатта ин шарт барои ҳар як варзишгар шарти ҳалкунанда аст. пас аз анҷоми ин шарт тақдири ғолиби барномаи матин ҳал мегардад. аз ин рӯ ҳар як варзишгарро зарур аст ки бояд маҳз дар анамин шарт қувваву нерӯи хешро ба тамом нишон медиҳанд. мо мебинем ки то ҳол варзишгарон шартро хуб иҷро карда истоданд. муҳиддин исмоилов бошад, қоидаи шартро на он қадар хуб иҷро карда истодааст. ӯро зарур аст ки бояд пойҳои худро рост нигоҳ дорад. ин яке аз қоидаи шарт аст. албатта фикр мекунам ин аз мадди назари довар дур намемонад. хуб мебинем ки дигар варзишгарон рақобатро идома дода истоданд. то ҳол ягон варзишгар аз идомаи бозӣ даст накашидааст. хуб мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 3 аз идомаи бозӣ даст кашид. ин варзишгар оятулло наимов аст. дигар натавонист ки шартро то охир идома бидиҳад. дигар варзишгаронро мебинем. 5 нафар варзишгарони дигар рақобатро идома дода истоданд. довар бошад аз ҳар тарафи варзишгарон назорат мебарад ва хатогиҳои онҳоро ба инобат мегирад. ишора менамояд ки бояд ҳатман ҳар яки онҳо қоидаи шартро дуруст иҷро намоянд. иштирокчии таҳти рақами 4 абубакр ҷалилов натавонист ки то охир рақобати хешро нишон медиҳад. муҳиддин исмоиловро мебинем. дӯстони азиз, дар чеҳраи ӯ мо хастагиро эҳсос мекунем ва ӯ бошад бисёр ба хатогиҳо роҳ дода истодааст. фикр мекунам ин хатогиҳо аз мадди назари довар дур намемонад ва ҳамин тавр билохира натавонист ки то охир рақобатро идома бидиҳад. муҳиддин исмоилов акнун мебинем ки 3 нафар варзишгарони дигар рақобатро идома дода истоданд. иштирокчии таҳти шумораи 6 яке аз иштирокчиёни фаъол юсуф бобоҷонов низ натавонист ки қуввасанҷии худро давом бидиҳад. 2 нафар варзишгарони дигар монданд ва билохира дар ин ҷо мебинем ки усмон маҳамадов ғолибиятро ба даст овард. аҳсан мегӯем. дӯстони азиз, шарти ниҳоии барнома барои ҳар як варзишгар шарти ҳалкунанда буд ва билохира аз миёни 6 нафар варзишгарон усмон маҳамадов ғолиб омад. дар шарти ҳалкунанда ҳам юсуф бобоҷонов мавқеашро аз даст надод. абубакр ҷалилов бо 48 хол мақоми дуюмро аз они худ кард. салмон маҳмадов бо як имтиёз камтар ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. усмон бо 46 хол дар зинаи чорум,
баъдан муҳиддин ва оятулло мавқеъ гирифтанд. дӯстони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин, ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми барномаи матинро салмон маҳмадов касб намуд. аҳсан мегӯем ба салмон маҳмадов, ки тавонист ки бо кӯшишҳои зиёд мақоми ифтихориро аз они худ намояд. офарин мегӯем ба салмон маҳмадов. ман тӯли 3 сол мешавад дар куштини тарзи озод машқ мекунам ва 12 медал дорам. 8 то тилло, 2 то биринҷӣ, 2 та нақра. имрӯз дар барномаи матин иштирок кардам, ҷои сеюмро гирифтам. ман аз ҷои гирифтагии худам қаноатманд ҳастам ва мехоҳам дар дигар барномаҳо ҷои аввалро гирам. зинаи дуюми барномаи матинро абубакр ҷалилов касб намуд. офарин мегӯем ба абубакр ҷалилов, ки тавонист ки бо кӯшишҳои зиёд мақоми дуюми барномаи матинро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем. ман бори аввал дар барномаи матин иштирок кардам ва ҷои дуюмро гирифтам. ҳамаи шартҳо осон буданд ва ҳарифони ман пурқувва буданд. мехоҳам ки дар дигар барномаҳо ҷои аввалро гирам. ман мехоҳам дар оянда дар куштини тарзи озод чемпиони ҷаҳон шавам. тамошобинони азиз, тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин яке аз варзишгарони хурдсоли барнома юсуф бобоҷонов гардид. офарин мегӯем ба ин варзишгари хурдсол, ки тавонист ки бо анамин қувваву нерӯи хеш, бо маҳорати хуби варзишии худ мақоми аввали барномаи матинро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем ба юсуф бобоҷонов. ман дар барномаи матин иштирок кардам. ман бовар надоштам ки ҷои якумро мегирам, барои он ки рафиқони ман калон будам. ман дар ҳар як шартҳои баромад кардам ва кӯшиш кардам натиҷаи хуб нишон диҳам. ман мехоҳам дар куштини тарзи озод дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунам. ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матин аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо супорида мешавад. ифтихорнома ба усмон маҳмадов супорида мешавад. ифтихорномаи дигар бошад ба муҳиддин исмоилов мукофотонида мешавад. тамошобинони азиз, ин буд барномаи матин ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ бо варзишгарони хурдсол манзури шумо гардид. бовари комил дорем ки барномаи имрӯзаи матин ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.